салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва имрӯз бо як рӯзи дигари барфиай. Дар Москва ҳаво хеле хунукай ва чун ҳамешагӣ ман мехоҳам пешравии бонувои тоҷика ва ба шумо тавсия додании Мадина Бонура. Чӣ ба шумо мега ки мумкин ҳар рӯз Мадина Бонуро амада тавсия месӣ. Мадина Бонуҳо аядигарш беҳад фарқияти бисёр доранд. Ҳар якаш нозукии кори худша дорад. Именно Мадина Бонуе ки ҳозир ма шумода тавсия метиҳем. И духтарак группа дорад дар Фаберлик ва касоне ки именно ҳами ҳафта дар группаи ҳами кории Мадина регистратсия мекунанд, соҳиби скидкаҳои 80-70% мешаванд ва кухняра чизоша сковородка, ман намедонам тифал мефала беҳад арзон пули хоки сиёҳ мегӯянд ку ҳам хеле қати харидорӣ карда метавонанд. Фақат агар шумо дар группаи кории Мадина пайваст шавед. Мадина кора беҳад хушрӯ мефаҳмона. Ира ман ҳазор бор шумода гуфтагим. Обучения ҳама ройгон ва туҳфаҳои Фаберлик дар соли нав беҳад бисёранд духтаро. Беҳад бисёранд. Ҳар як видеода ман шуморо мегӯям духтаро як бор бидроен худтона бисанҷен ҳичи аз шумо намерава. Просто бидроен Мадинада бинависед рақамош дар рӯи экран регистратсия кунед. Кора бинед маҳқултон шуд. Марҳамат, бизнесмени пеши Тоҷикистон мешавед. дӯстони азиз, рақамҳои Мадина Бону дар рӯи экранан WhatsApp доранд. бинависешон ва барои ҳамкорӣ ҳатман шумода ҷавоб метиҳанд. Кор дар Фаберлик яке аз беҳтарин корҳоай. Агар ки шумо ҳамун наставникотона гӯш кунед, ба пушти ҳамово, ба гапи ҳамово кора карда рафтан гиред, шумо муваффақ мешавед. Ба ҳамин хотир ба гапҳои одамое ки мегӯянд Фаберлик дурӯғай, Фаберлик тамом шуд, бовар накунед. Фақат амин наставникотон чизе мегӯянд ҳамаоро бовар кунед. Ина Мадина Бону яке аз беҳтарин бонуҳои пешсафи Фаберликай. Марҳамат, бинависеша ва бо буге ки рекламаи мо омадагие бо шумода нозукиҳо, секретҳо ҳамаша хушрӯ мефаҳмона. Ва чӣ хеле ки гуфтам, скидкаҳои калон рафтестай, пулои арзон қати чизои нағз харида метавонед. Медонед ки вақте ки регистратсия кардед уже шумода скидка, бонус и хеле чизо мебиёянд. Ба ҳамин хотир чизе харидорӣ кардани бошед, регистратсия кардани бошед, марҳамат Мадина Бонуда бинависед. Подписчикам ман як партия хоб мерам гуфтам, яки нашуд. Ва ман як проблемаи дигар дорам. Ман штатив надорам, озир насиб боша ана харидани моҷа штатив, барои ки бе штативам хеле удоб менамед дастат ана мехай. Штатив боша инҷа да мемонӣ ба ҳазор гап мезанӣ. Микрофон, штатив ҳама чӣ ман доштам. Як вақт уже хеле интереси ютуб дакам, видеопартои саршид ҳама пеш пошуд, кӯдаку шикастанша, микрофон ҳузур буд, ҷанам додагӣ буд. Ай Амазон заказ карда будем, ваш вандош канд бизи бишид. Намедонам худ ба худиятш кор накард. Ҳамин чиза айсар бо чӣ кардан дар кор, харидан дар кор, барои ки бе микрофон, бе инаи хеле штатив видео кунӣ ҳамақа неудобнае ки даста боло ку офтоби рӯшанӣ хушрудат руд бизана. Як проблемаем видео кунӣ. شما خود میکنید که همتا ویدیو رو میبینی بلا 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 که رفتم میگه خب منظره باید خوشرو تو و منم خیلی امرای ما سری کوفه کده بود رفته درس کوفش مونده که خطی چی باید چوبسش و اینجا کلچوبای توجیکی تشکیلیدن دوام دارد. салом алейкум дӯстони азиз. ирӯз 10 декабра, рӯзи як дӯсти ман беҳад ма хафа шудагиам. Инҷа поздравитиш кунам с днём рождения. Она как раз тортика даиҷа. Она вай мо сарқати завтрака дистем дайнем инҷа як пиёла кофе. Ва ҳозир мо чӣ хеле ки гуфтам садовод мерем пеши теҷи Аминка. Прям ай иними қошуқ ранги қошуқои Тоҷикистон дае. хеле қошуқ мо дорем. Инҷа да коферо анамақаи мехӯрдиян. Дина бачаам ҳамиқа кофе кадак мара
Очарам хамка кофе кадагма. Вибака примерно як коса баринай, да? Ана махе. Хо, динавайшам фурматка вибакали очамай. Вай, чимфтанион. Хай хорафтем мараози бо какси дагами берун. Дай хунки рафтан гирифтам мехом вообще то рузи хона рави, ами хона берун набром. Вообще ҳиҷо нара. Уже планои мада тамошо иҷа уҷа буд. Май баҳри ҳамаш мегзарам гуфтум намерав анаям хона дам я адиёл биттатиянма хорам. Теҷи аминка мега ки ёлка мерем тамошо. Хай мебинем вазъиятҳоро ки дасто ях накунам мерем. Так что из тайёримона мебинем. Майда мепруем. Подписчиков, нигоҳ кунем. Мада куртка дудам ҳам қағозе махтма медоне. Чи представить кардам. Хо да чианку чукчоҳо да ҷои хунукӣ ки ҷояй. Ҷои чукчоҳое кум хеле мепушам пашмо да таношу. Вам ҳамтари представить кардам. Короче, оз яка мебруем мерем. Хунукӣ, сардӣ. Ман гуфтам ман ҳеҷ ҷо намехӯрам рафтам. Ай ҳаминҷа буромадам. Кор қатъиан буром бегум. Ҳамҷа бо абрада биё. Ё меган ҳаво ирӯз гармае. Кайфа ирӯз ҳаво зурае. Чандай гарм мегум? Минус чим чанд? Минус мегум барои ман уже даҳшатоварае. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Дар ҳаминҷа блогер будаем, мо бехабар будем. Дудудум. Брюки фирма Шанел, обувь фирма Зара, пальто Диор. Хеле одамои ёлскиян, хай як куртка мо временно пушидем ба хонашон. Ана рафтестем. Хнук дастот хнук мехра короче говоря. Анда мере. Ия маҳаллаи Нахабиное. Кадом ай маҳаллаи Нахабиное. Марҳамат биёед. Хнук бозам ҳамин калима. Яхудо то рафтана шумо ҳамин калима безор мешед. Тамошобинои азиз, мо ина омадем метро. Метро омадем. Мегзарем мерем. Ман ӯ карад омадагим я 3 та карта доштам. Ду бор шумо мара нахарида будем. Ба якти дига амраҳ доштум. Янгамшо набуд. Ман одам харида будам. Бо ман якча ҷиани раҳмоналӣ да дода будам. Бо якча шумо бо я қашаи капар тақсим шида. Я тоҷикиш меде. Худои ман. Дӯстони азиз. Подписчику и пробка. Омадем дальше пиёда. Вай Фируза ба фикрам уже нервный срыв шуд. Ай сар зам задестай. Ман гишнаям. Мегам тоқат ки Фируза одамо рӯза мегирам. Мегам ман бидонам рӯзае, вале ман тоқат мекунам. Лек ман медонам ки рӯза нест. Короче, расидем. Иқаша пиёда, иқаша маршрутка, иқа автобус, иқа метро. Хай худо накна як ду соат. Ман чӣ тасаввур кардам ягон ангари кӯҳна буда. Ами точку савдо кунам. Уфтадам кунҷи Москва партутияншона. Ама қин бо иҷора расидам. На корона дар бернай ку. Там кунҷака. Я Фирзода кадом кунҷи садавот буда авалшам не. Падри оволоё ҷонамона да хатар монда. Точкаи Фируза рафтист. Бар скорость баланс. Медруем. Акбо встреча да пеш ёлка бда. Пеш ёлка биёфтай. Аминка
Соль нас бывнешь, мы москвичи. Домой харам. Приходите в магазин «Уютный дом» на линии 15 в павильоне 132. Ага, шмуам, азрим бар. Коньяк инсон. инсоне ки дар ин хунуки моро инқадар азоб дод. Садоводская ёлка. Рости и бестем. Хабё да петакш бестем бо обратно наем хнуки. Карго. Ха? Чанги тарзан мебуш. Павильон балов тарих калонаҷа. Точно ҳамҷо бибура. Харафам пеш дардам исти. Круто. Доставка. Висё, кадабдак. Фирузабону. ما گفتم اینجا چند یوکار اینا یا تنه ساعتی دیگه شو گذاشتیم یا دیگه شو نگذاشتیم میت دیگه شو اوسنای هادو گذاشتیم ترگای سنتر اینه اینجا دوای سودو میکنن چی خیلی اینا 10 تا ترگای سنتر اپای فیروزه اوخی نمی تا اینا ترگای سنتر اینا ها چی کی جدی جوش بگو اینم جا اخرانی کمی بسید اونه ها Ja, maar daar. اوکی فیروزا وای فربی بدای بسکم مخنگ من میخراب قد ما یخ کردم конкретно во по колбас дай моя چی روز بود کجا دای هیچ که نمیدونه او دا کجا همس رفته استیم встречатун аввал назначит книга пешкадом дар роза да пабли мон 8 круг рафтем ҳауля маълум не ки ҳамин када куҷо кафе бистро заряд ма тамом меша кани Чина, как Фирза умадем. Чина он дорогая? Намедана. Тая карта, моя хакада сен равни. Тая карта драсиден. Чё как Фирза? Короче, систем апдейт кадестем. ой вақти гавра сефат Вақти гапайҷа ма Звезды поднимаются выше, свет уже не сводит с ума. Если ты меня не услышишь, значит наступила зима. Небо, загрустив, наклонилось, в сумерки укутав дома. Больше ничего не случилось, просто наступила зима. В тот день, когда ты мне приснился, я все придумала сама. На землю тихо опустилась зима. Я для тебя не погасила
к тебе